Дуруд, ҳамдиёрони азиз. Мо дами баъзе патсиентҳо, баъзе беморҳо муроҷиат мекунанд. Ҳамин шейни остеохондроз, остеохондрози гарданаш беҳад кӯҳнаи бад шидагӣ. Мепурсем, чӣ ба теғи касала кӯҳна кардӣ? Мегӯяд чандин ҷо рафтум, хайр шифо наёфтум. Ҳамин барои гардана тобат кардан ҳатман бояд духтар ҳамин ҳиссиёти чиликоша баланд кунад. ҳатман бояд баланд кунад. Кай ки ҳиссиёти чилик баланд мешавад, та остеохондрози гардана хушу тобат мекунӣ, метавонӣ тобат кардан. А вақте ки ҳиссиёт нестай, ҳамиқа мезанӣ, патсиент ҳам ай шумо гирезон мешавад, шумо ай патсиент гирезон мешавед, дигар лавз я дигарита намеёвӣ, кор бемаънӣ мешавад. Ман як маслиҳат метавонам баъзе духтурҳо дава, баъзе ки духтури мануалистанд. И барои фоидаи шумоай. Як бор дар барнома ман гуфта будам, як бор дигар бо шумо дози мегӯм. Ҳамин 6000 сол пеш, вақте ки даргоҳи подшоҳда духтар қабул мекарданд, ҳамин устхондармонора, ҳар яктавая санҷиш мекарданд, экзамен мегирифтанд. Экзамен чӣ буд? Экзамен ҳамон буд, ки мегирифтанд ҳар як духтара кӯзара мегирифтанд, даруни қобда медохтанд, маҳкам мекарданд қопа, баъд мешикастанд. баъд ҳамун тайба медоданд, ки ҳамин кӯзара айсар даруни ҳамуда рост кунад. Агар кадоме ки даруни қобда кӯзара сохта метавонист, вая қабул мекарданд, духтари табиби даргоҳ мешид, кадоме ки намедонист, ӯро меёфтанд то ҳилагари дурӯғои ай даргоҳ сирш мекарданд, вая берун мешид. Барои ҳамин қадр ҳар як мануалист, ҳар як духтуре ки ҳамин мануали терапия кор мекунед, массаж кор мекунед, ин ҳамитари кӯзара бигиред, камта барои ёдгиритон расход кунед. 10 кӯзара биги барои ёдгирӣ, биги даруни ҳамин қобда бидозаш, бишканаш, машқ кун. Вақте ту кӯзара сабират мекунӣ, айсар соз кардан мегирӣ, ҳамин чилику ҳиссиёт пайдо мешавад. Ту ҷои шикастагиша кай ки пайваст мекунӣ, инхе ҳис мекунӣ. Ранге ки рагмоло ҳастанд ку ҳис мекунӣ, раги варама, там ҳамун раха ҳис мекунӣ. Вақте ки ҳис кардӣ, оста чилику ҳиссиёт баланд мешавад. Баланд кишид, ту уже ҳунарманд мешавӣ. ҳамин корро илтимос бикунед. Ин барои фоидаи шумоай, ҳам барои фоидаи халқае, ки ҳамун дар наздикии шумо кадом патсиенте ки минтақаи дур ден настон мебиёяд, раҳи дур намерава, вақташам намегзара, касал кӯҳна намешавад, ҷошда тобатша мегирад. Ҳаминра як санҷиш кунед, бисёр баракат меёбед. Ай ҳамин суханои ма баракат меёбед, ҳамин кори гуфтагии ма баракат меёбед шумо. Мумкин кадомет ба ягон бор раҳмат бигӣ. Раҳмат барои таваҷҷӯҳтон.